Ана ки дигор ман чӣ кор мекунам? Охи чӣ хел чӣ кор мекунӣ? Ман тура гуфтам ку, Манижаҷон, иҷа шаҳре, иҷа қишлоқ неста, иҷа ҳар кор шиданаш мумкин аст. Нахоҳ ту кӯдаки сесолара гӯш дароӣ кунӣ. Уфе, чӣ кор мекунам намедонам. Ҳозир шу медонӣ, ако ҳам тагандае ҳасте ки мезанам мекушама. Ай, омаде, омад. Ҳамсоя, ма бирам. Э, не, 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 ту биши. Яке мезанам, ту халос мекунӣ ма. Биши, биши, биши. Омадам, омадам. Биё, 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 акомиҷон. Чаро ту пеш-пеш када хона наёмад? Не, занаҷон. Нони гарм овардам. Авхот тайёра, авхот. Нағзин яга, созин. Саломатӣ хубай кӯдако нағзе инҷи. Не, мардак. Ӯ чӣ хел тайёр нест? Ма саҳар занг зада будам ки тира авхот кун, ма қити ҷурам, обедкирӣ меом. Охи мардакҷон, рости гап дар хона гӯш набуда, гудака гӯш дароя кардам, то ҳозира наёмадай. Кудоми гудак? Майдакира. Ҳамон гудаки сесолара? Ту ба кудом ақлат, ба кудом калат гуфтӣ ки майдаки роя мекунӣ? Соат чанд роя карда будӣ? Саҳарӣ. Ҳоли соат чандай? Соат 2. Тоба! Хони ҳамсояро рафтӣ дидӣ? Ҳамаро дидам, ин ҳамсояро дидам, хо ҳамсоя бологирам дидам, берунам дидам. Подвалро дидӣ? Ҳамаро дидам, дар ягон ҷо неста. Майдончаҳои футболу баскетболу дидӣ? Ҳамаро дидам, мардак дар ягон ҷо нест. Ту ба кудом ақлат гуфтӣ ки сесоларо гӯш дароя мекунӣ? Э, Саъдиҷон, ҷанг накунӣ. Гӯш набошад, набошад. Качкабурёнам боша мешавад. Гӯш ки, Манизҷон, оли ҳам магазини чӣ мерем? Вална мерем, ҳамун заказкардагиҳои худта ҳамаашо мехарем, фаҳмидӣ? Стиральный машина, утюг, бо чӣ буд? Пылесос, бо чӣ буд? Акай Саъдӣ, созӣ? Раҳмат, раҳмат. Худованд ҳазорсолат кунад, ака. Раҳмат, раҳмат. Беҳтарин одами, ака. Раҳмат, акаҷон. Баъд чӣ буд? Стиральный? Микроволновка. Бо чӣ? Микроволновка не, микроволновка. О, намуро охи шумо гап занед. Бо телевизор, да, духовка, телевизор, а? Телевизор. Салом алейк. Соз, акай Саъдӣ. Алейкум ассалом. Худо зинда бошӣ, акай Саъдӣ. Саломат бошӣ. Сесумат кунад худо. Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Бо чӣ буд? Ҳам чизои чизе ки дар хона нем, ҳам чизоро мехарем. Вай хеле каструл, мантупузак, а? Мантупузак бо чӣ буд? Э, салом алейкум. Алейкум ассалом. Акай Саъдиҷон, созӣ? Саломатиёт хуба. Мебинемед ку ҳам вақтам хуш мешавад ку. Худованд садсолат кунад. Доим ҳам хел дар ҳамин кӯчаҳо бибинем та. Зинда бошӣ, хурсанд шудам бовар кардидам. Раҳмат, раҳмат. Зинда бошӣ, акаҷон. Хабар мо бигӣ. Майли, майли, майли. Саъдиҷон, ҷон. Ту дар ҳамин кӯчаи хонагом авторитет не ки ҳама мегзан ҳурматат мекунанд? Не, ман авторитет нестам. Ман як одами оддӣ, простой. Ба чӣ багинам бачаҳо гузаштан, акай Саъдӣ зинда бошӣ, акай Саъдӣ серсум шавӣ, акай Саъдӣ садсола шавӣ. Чӣ ба хеле гуфтан тагане? Барои чӣ хеле гуфтан? Охи ман ай ҳами ваё қарздорам. Ку иҷа биши, бачам. Иҷа биё ку. Иҷа биши ку. Чи ай бо? И ай тарафи келин овардан, ин чи? Э, не, и ҳамун чи ай ку дар балисто. Дар тӯи мо омада будам. Ин барои тӯи ай ку ҳамо ай. Хай, хай, фаҳмо. Ба чӣ набурдан шайра баъди маърака тӯй чӣ ба набурдан ира? Охи ними пулшо дода будем, ними пулшо не. Гуфтан мон беста, ба меем мондагӣ пул хитами дабал мегирем мерем. Ҳа, ту ира залог гирифтагӣ, а? Фаҳмо, хай, хай. Ана бачам гуфтӣ занам бите, занам бите, отар гуфтӣ, ина вақти соаташ ҳамин рӯзда будай, ина маъракатам хушро гузашт имрӯз, тӯям нагузашт, ҳама ана хеш саворора ана ки гузаронем, ҳамара нағз хушро гузашт тӯй. Ана оли келина рафти пеши дидиш? Не, гуфтум ака на, гуфтум медурам пешиш ки бо шумо файро кардем, ба омадум. Ана ҷурай ман насиҳат. Ана отар ямиқа насиҳат ки зан худаш бачам як гилай. Ҳеҷ вақт ҷангу ҷанҷол байни зану мард бояд набошад дар зиндагӣ. Як меҳрубонӣ бояд бошад, як хай бачаи майда нести дига ман тара насиҳат кунам охи. Ҳама чиза медонӣ. Ана ба бачам як чиз дигарро фаромӯш накун ки бугӯша ки чӣ хеле падару модарта ҳурмати иззат мекунӣ, ана падару модари марам ҳам хел ҳурмат мекунӣ. Ҳамин падару модари ма бугӯ падари модари ту мешавад дига иҷаиса. Фаҳмидӣ? Ҳей гардин бачара. Бахи хай пеш келин бадро дига ҳоҷати насиҳат нест ки ман тара насиҳат кунам. Ту агар бачаи калон шудӣ, дига агар зана додем имрӯз. Хел бача. Барои Хоб. Раҳмат. Барои кор кушоиш кор. Майли. Хоб. Ёри бевафо макун бар ман ҷафо. Ёри бевафо макун бар ман ҷафо. Ман дил ба ту додаям, мерай ту куҷо? Ман дил ба ту додаям, мерай ту куҷо? Э, қанша бизана келин, э, қанша бизана. Монда набошӣ, келин, монда набошӣ. Раҳмат, раҳмат. Чӣ хел? Зиқ нашида гаштаӣ? Э, монда набошӣ, монда набошӣ. Ҳа, домод чӣ хел, домод? И писари ман чӣ хел? Соза ёхӣ? Шукр, раҳмат, ағои соз. А фикрим ки ба чанд тарафи хидм рафтай, ҳа? Келин? Гап за ку? Э, не тағоӣ, бачатон аҳамиятм намета, меҳрубоним намекуна, мара мебина мегреза, ҳатто дар пешим хов намерава. Гуфтум ку бачам тарафи хидм рафтай. Раҳмат, раҳмат, Ҳусейн, раҳмат. Язна? Лабай ҷон. Мегӯм ки айхиди ягон одами калон набуд биёям. Аймада дига калон мешавам. Охи, падару модарам мегӯм охи. А, рост гап, росту. Ана рости гап, падару модарам ана уқа дига пошон пеш намерава ҷура. Чуа? Ана рости гап ина ки панҷта зан гирифтам, аями занам омад накардам. И хоҳарчаи хитон шашум зана. Медонам, медонам. Ман ҳамаша фаҳмидум. Хай фаҳмида боши ҳамин гап. Охи, дигар ҷои гап нест. Ана ба аруса бурдан оли як ду рӯз дигар вақт дорем, мо бояд ду рӯз пас бием аруса бубарему. Ана ман барои ҳамин лоқу пар омадам. Гуфтам ҳамин лоқу парра пештарак бубарем як ду рӯз пешакӣ, бо хеле тинтар мешем, бо асабумон ором мешавад. Барои ҳамин омадам, гуфтам ки бо клим бубарем, ина як камаз овардам. Ана ки ҷура, и як камаз пур шид, охи бас ай, охи и қадар бисёри бад бор кардем. Э, Язнаҷон, и хоҳарчаи мо кенҷагӣ, охи. И чизе бигӯ, мо барои шароитҳоро муҳайё мекунем. Як камаз чиай? Ду камаз борай. Хосирҷон, илтимос мекунам, ака бо шумо калонтарем, и қадар бисёри бад лоқу пар бисёр бор накунем, охи. Барои чӣ? И лоқу парра бурданша фикр мекунӣ, оба оварданша фикр намекунӣ.